Инҷо Душанбе. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин Гурдия дили шоҳ Хусравро ёфт ва ҳокими харобкори Райро барканор сохта, худ ҳукмравои он шаҳри азиятдида шуд. Сипас ҳикоят кардем, ки Хусрави Парвиз кишварашро ба 4 баҳр тақсим намуд, ҳар баҳреро ба шоиста меҳтаре дод ва ганҷи маъруф ба Хусравро бунёд ниҳод. Дар соли шашуми подшоҳиаш Хусрави Парвиз аз духтари қайсари Рум писаре дид, ки Ширӯяш номид. Ахтаршинос гуфт, ки ситораи навзод бад аст ва аз ин кӯдак ошӯб гирад замин, нахонад сипоҳаш бар ӯ офарин. Вале мӯбадаш Хусравро таскин дод, ки ҳар чиз расад, аз фалак расад ва набояд шоҳ аз ин фол тандил бошад. Шоҳ Хусрав ба қайсари Рум нома навишта, писар зодани Марьямро хабар дод. Дар ҷавоб қайсар ба ӯ ҳадяҳои фаровон фиристод ва хоҳиш кард дори масеҳоро, ки дар ганҷи Эрон аст, ба Рум бозгардонад. Хусрав низ бо симу зари бекарон посухи нома кард, аз некиҳои қайсар ёд овард ва гуфт, ки динро хират бояд раҳнамой бошад ва дини масеҳӣ на бо чӯби пудаи дор ба пой бошад. Хиратманд ба зоҳир дил набандад ва агар ӯ дорро ба Рум бифиристад, мардум бар эшон бихандад. Имрӯз ҳикояти рӯзгори Хусрави Парвизро идома медиҳем ва ба достони дилошӯби муҳаббати ӯ бо Ширин рӯй мениҳем. Гӯяндаҳо Гулрухсори Сафӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Абдурашид Хуҷамқулов, Сабоҳати Қосим, Назри Яздонӣ ва Камина. Достони Хусрави Парвиз ва Ширин. Оғози достон. Куҳан гашта ин номаи бостон, зи гуфтору кирдори он ростон. Ҳамин номаи нав кунам зин нишон, куҷо ёдгор аст аз он саркашон. Бувад 26 бор певар ҳазор, суханҳои шоистаи ғамгусор. Набинад касе номаи порсӣ, набишта ба абёд 100 бор 30. Агар боз ҷӯйӣ аз ӯ байти бад, ҳамоно ки кам бошад аз 500. Чунин шаҳриёреву бахшандае Ба гетӣ зи шоҳон дурахшандае. Накард андар ин достонҳо нигоҳ, зи бадбахтӣ бад омад гуноҳ. Ҳасад бурд бадгӯй дар кори ман, табаҳ шуд бари шоҳ бозори ман. Чу солори шоҳ ин суханҳои нағз бихонад, бибинад ба покиза мағз. Зи ганҷаш ман дар шавам шодмон, казу дур бодо бади бадгумон. Вазон пас кунад ёд бар шаҳриёр, магар тухми ранҷи ман ояд ба бор, ки ҷовид бод афсару тахти ӯ, зи хуршед тобандатар бахти ӯ. Чунин гуфт донанда деҳқони пир, ки дониш бувад мардро дастгир. Ғаму шодмонӣ бибояд кашид, зи ҳар талху шӯрӣ бибояд чашид. Ҷавонони дорандаву бо гуҳар нагиранд бе озмоиш ҳунар. Ҳунар з озмоиш падид ояда, ҳама корҳоро калид ояда. Чу Парвиз нобок буду ҷавон, падар зиндаву пур чун паҳлавон, варо бар замин дӯст ширин будӣ, барӯ бар чу равшан ҷаҳонбин будӣ. Писандаш набудӣ ҷуз ӯ дар ҷаҳон, зи хубону аз духтарони меҳон. Бадон гаҳ ки шуд бар ҷаҳон шаҳриёр, зи Ширин ҷудо буд як рӯзгор. Ба гирди ҷаҳон бар беором буд, ки кораш ҳама разми Баҳром буд. Чу Хусрав бипардохт чанде ба меҳр, шабу рӯз гирён будӣ хубчеҳр. Рафтани Хусрав ба шикор, дидани Ширин ва фиристоданаш ба мушкӯи худ. Чунон шуд, ки як рӯз Парвиз шоҳ ҳаме орзу кард нахчиргоҳ. Биёрост бар сони шоҳаншаҳон, ки буданд аз ӯ пештар дар ҷаҳон. Чу болои 300 ба заррин ситом бибурданд бо Хусрави некном. 1160 хусравпараст пиёда ҳаме рафт жӯпин ба даст. 1040 чӯбу шамшер дошт, ки дебо зибарру зиреҳ зер дошт. Пас андар давон 700 боздор, або бошаву чарғу шоҳини кор. Ваз он пас бирафтанд 300 савор, пас аз боздорон ҳама юздор. Ба занҷир 70 шеру паланг, ба дебои чин андарун баста танг. Палангону шерони омӯхта, ба занҷири заррин даҳон дӯхта. Қалода ба зар 700 буд саг, ки дар дашт оҳу гирифтӣ ба таг. Пас андар зиромишгарон 2000, ҳама сохта руд рӯзи шикор. Ба зер андарун ҳар яке уштуре, ба сар барниҳода зи зар афсаре. Зи курсиву хиргоҳу пардасарой, ҳамон хаймаву охури чорпой. Шутур буд пеш андарун 500, ҳама карда он расмро номзад. 200 барда то миҷмар афрӯхтанд, бар ӯ уду анбар ҳаме сӯхтанд. 200 марди барнози фармонбарон, ҳама бо гулу наргису заъфарон. Ҳаме пеш бурданд то бод бӯй, чу ояд зи ҳар су расонад бадӯй. Ҳам аз пеши он кас ки бо бӯи хуш, ҳаме рафт бо машк 100 обкаш. Ҳама раҳ ҳаме об ро барзаданд, ту гуфтӣ гулобе ба анбар заданд. Ки то наварад ногаҳон гард бод, нишонад бар он шоҳи фаррух нажод. Зи шоҳони барно чу 300 савор, ҳаме ронд бо номвар шаҳриёр. Ҳама ҷомаҳо зарду сурху бунафш, шаҳаншоҳ бо коваёнӣ дурафш. Ҳаме ронд бо тоҷу бо гӯшвор, ба зар бофта ҷомаи шаҳриёр. Абоёраву тавқу заррин камар, ба ҳар муҳрае дар нишонда гӯҳар. Чу бишнид Ширин ки омад сипоҳ, ба пеши сипоҳ он ҷаҳондор шоҳ. Яке зард пероҳани мушкбӯй, бипӯшиду гулноргун кард рӯй. Яке аз бараш сурх дебои рум, ҳама пайкараш гавҳару зарш бум. Ба сар барниҳод афсари хусравӣ, нигораш ҳама гавҳари паҳлавӣ. Зи айвони хуррам биомад ба бом, ба рӯзи ҷавонӣ набуд шодком. Ҳаме буд то хусрав он ҷо расид, сиришкаш зи мижгон ба рух барчакид. Чу рӯи варо дид бар пой хост, ба парвиз бинмуд болои рост. Забон кард гӯё ба Ширин сухан, ҳаме гуфт аз он рӯзгори кӯҳан. Ба Наргис гули арғувонро бишуст, ки бемор буд Наргису гул дуруст. Бадон обдориву он некӯвӣ, забон тез букшод бар паҳлавӣ. Ки шоҳо ҳизабро сипаҳ будтано, хуҷаста каё гурди шеравжано. Куҷо он ҳама меҳру хунин сиришк, ки дидори Ширин буд онро пизишк. Куҷо он ҳама рӯз кардан зи шаб, дилу дида гирёну хандон ду лаб. Куҷо он ҳама банду пайванди мо, куҷо он ҳама аҳду савганди мо. Ҳаме гуфту аз дида хуноби зард, ҳаме рехт бар чеҳраи ложвард. Чу овоз дар гӯши Хусрав расид, нигаҳ карду рухсори Ширин бидид. Ба чашм андар овард аз ӯ Хусрав об, ба зардӣ рухаш гашт чун офтоб. Фиристод болои заррин ситом, зи румӣ 40 ходими некном, ки ӯро ба мушкӯи заррин баранд, сӯи хонаи гавҳарогин баранд. Ваз он ҷойгаҳ шуд ба дашти шикор, або бодаву руду бо майгусор. Чу аз кӯҳу аз дашт бардошт баҳр, ҳаме рафт шодикунон сӯи шаҳр. Бубастанд озин ба шаҳру ба роҳ, ки шоҳ омад аз дашти нахчиргоҳ. Зи нолидани буқу бонги суруд, ҳаво гашт аз овоз бетору пуд. Чу он хусрави бурзу шохи баланд, зи шаҳр андар омад ба кохи баланд. Зи мушкӯй Ширин биомад бараш, бибӯсида пою замину бараш. Ба мӯбад чунин гуфт шоҳи замон, ки бар мо мабар ҷуз ба некӣ гумон. Мар ин хуб рухро ба Хусрав диҳед, ҷаҳонро бадин муждаи нав диҳед. Мар ӯро ба оини пешин бихост, ки ин расму оин буд он гоҳ рост. Панд додани бузургон Хусравро. Чу огаҳӣ омад зи Хусрав ба роҳ, ба назди бузургон у назди сипоҳ, ки Ширин ба мушкӯи Хусрав шудаст, куҳан буда коре чунин нав шудаст. Ҳама шаҳр аз он кор ғамгин шуданд, пурандешаву дарду нафрин шуданд. Бирафтанд наздики Хусрав 3 рӯз, чаҳорум чу бифрӯхт гетӣ фурӯз, фиристод Хусрав меҳонро бихонд, ба роҳи гаронмоягон барнишонд. Бадешон чунин гуфт кин рӯз чанд надидам шуморо, шудам мустаманд. Биозурдам аз бими озоратон, пурандеша гаштам зи бозоратон. Ҳама гуфту посух надод ҳеҷ кас, зи гуфтан забонҳо бубастанду бас. Ҳар он кас казу дошт озору хашм, якояк ба мӯбад намуданд чашм. Чу мӯбад чунон дид бар пой хост, ба Хусрав чунин гуфт кай раду рост, ба рӯзи ҷавонӣ буди шаҳриёр, басе неку бад дидӣ аз рӯзгор. Шунидӣ басе неку бад дар ҷаҳон, зи кори бузургону кори меҳон. Кунун тухмаи меҳтар олуда гашт, бузургӣ аз он тухма полуда гашт. Чунон дон ки ҳаргиз гиромӣ писар набудаст ёзон ба хуни падар. Магар модараш тухмаро тира кард, писарро ба олудагӣ хира кард. Чу Заҳҳоки тозӣ кушанда падар, ки Ҷамшид ро зу бад омад ба сар. Сикандар ки ӯ хуни Доро бирехт, чунон оташи кин ба модар бирехт, ки Доро бародар падар хондӣ, ҳаме файлақусаш писар хондӣ. Падар поку модар бувад бадҳунар, чунон дон ки покӣ наёбад писар. Зи кажжӣ наҷӯяд касе ростӣ, ки аз ростӣ барканад остӣ. Дили мо ғамӣ шуд зи деви сутург, ки шуд ёр бо шаҳриёри бузург. Ба Эрон агар зан набудӣ ҷуз ин, ки Хусрав ба ӯ хондӣ офарин, чу Ширин набудӣ ба мушкӯи ӯй, ба ҳар ҷой равшан будӣ рӯи ӯй. Ниёконатон донишӣ ростон, накарданд ёд аз чунин достон. Чу гашт он суханҳои мӯбад дароз, шаҳаншоҳ посух надод ҳеҷ боз. Чунин гуфт мӯбад ки фардо пагоҳ, биёем яксар бадин боргоҳ, магар посухи шоҳ ёбем боз, ки имрӯзамон шуд суханҳо дароз. Дигар рӯз шабгир бархостанд, ҳама бандагиро биёростанд. Яке гуфт мӯбад надонист гуфт, дигар гуфт кон бо хирад буд ҷуфт. Севум гуфт ки имрӯз посух диҳад, сазад зу ки овоз فرخ دهد. همه موبدان برگرفتند راه، خرامان برفتند نزدیک شاه. بزرگان گزیدند جایی نشست، بیامد یکی مرد تشت به دست. چو خورشید رخشنده مالیده تشت، یکایک بران مهتران برگذشت. به تشت اندرون ریخته خون گرم، چو نزدیک شد تشت بنهاد نرم. از آن تشت هر کس بپیچید روی، همه انجمن گشت پر گفت و گوی. همی کرد خسرو به هر کس نگاه، همه انجمن خیره از بیم شاه. به ایرانیان گفت کاین خون کیست؟ نهاده به پیش من از بهر چیست؟ بدو گفت موبد که خونی پلید، کزو بدمنش گشت هر کس که دید. چو موبد چنین گفت برداشتند، همه دست بر دست بگذاشتند. ز خون طشت پرمایه کردند پاک، بشستند پاکش به آب و به خاک. چو روشن شد و پاک طشت پلید، بکرد آن که شسته بدش پر نبید. به می بر پراکند مشک و گلاب، شد آن طشت بی رنگ چون آفتاب. به موبد چنین گفت خسرو که طشت همانا بد این یا دگرگونه گشت. همی گفت موبد کنوشه بدی، پدیدار شد نیکویی زین بدی. به فرمان ز دوزخ تو کردی بهشت، همان خوب پیدا ز کردار زشت. چنین گفت خسرو که شیرین به شهر، چنان بود که آن بی منش طشت زهر. کنون طشت می شد به مشکوی من، بر این گونه بویا شد از بوی من. ز من گشت بدنام شیرین نخست، ز پرمایگان دوستداری نجست. همه مهتران خواندند آفرین، که بی تاج و تختت مبادا زمین. بهی زان فزاید که تو به کنی، مهان شد به گیتی که تو مه کنی. که هم شاه و هم موبد و هم ردی، مگر بر زمین سایه ایزدی. Куштани Ширин Марьямро ва банд кардани Хусрав Ширӯйро. Аз ин пас фузун буд бузургии шоҳ, чу хуршед гашт он куҷо буд моҳ. Ҳама рӯз бо духти қайсар будӣ, ҳамон дар шабистонш меҳтар будӣ. Зи Марьям ҳамӣ буд Ширин ба дард, ҳамеша зи рашкаш ду рухсора зард. Ба фарҷом Ширин варо заҳр дод, шуд он духтари хуби қайсарнажод. Аз он кор огаҳ набуд ҳеҷ кас, ки ӯ дошт он роз танҳову бас. Чу соле баромад ки Марьям бимурд, шабистони заррин ба Ширин супурд. Чу Ширӯйро сол шуд бар 28, ба боло зи 30 солагон баргузашт. Биёвард фарзонагонро падар, бадон то шавад номвар бо ҳунар. Ҳаме дошт мӯбад марӯро нигоҳ, шабу рӯз шодон ба фармони шоҳ. Чунон буд ки як рӯз мӯбад зи тахт биомад ба наздики он некбахт. Чу омад ба наздики Ширӯй боз, ҳамеша ба бозиш дидӣ ниёз. Яке дафтаре дид пешандараш, навишта калила бар он дафтараш. Ба дасти чапи он ҷавони сутург бурида яке хушк чанголи гург. Сарӯи сари говмеше варост, ҳаме ин бар он барзадӣ чун ки хост. Ғамӣ шуд дили мӯбад аз кори ӯй, зи бозиву беҳуда кирдори ӯй. Ба фолаш бад омад ҳаме чанги гург, шағи гову рои ҷавони сутург. Зи кори замона ғамӣ гашт сахт, аз ин бадманиш кӯдаки шурбахт. Ки ӯ толеи зоданаш дида буд, зи дастуру ганҷур пурсида буд. Сӯи мӯбадон мӯбад омад бигуфт, ки бозист бо он гаронмоя ҷуфт. Бишуд зуд мӯбад бигуфт он ба шоҳ, ҳаме дошт Хусрав маронро нигоҳ. Зи фарзанд ранги рухаш зард шуд, зи кори замона пур аз дард шуд. Зи гуфтори марди ситора шумар, дилаш буд пурдарду печон ҷигар. Ҳаме гуфт то кирдгори сипеҳр, чӣ гуна намояд бадин кор чеҳр. Чу аз подшоҳиш 23 сол гузар кард, Ширӯй бифрохт ёд. Биозурд аз ӯ шаҳриёри бузург, ки кӯдак ҷавон буду гашта сутург. Пур аз дард шуд ҷони хандони ӯ, ва зайбони ӯ кард зиндони ӯ. Або он ки ҳамшира будӣ варо, куҷо об аз ӯ тира будӣ варо. Ҳамонро ки пайвастаи ӯ буданд, гаҳи рой ҷустанд бари ӯ шуданд. Ҳаме баргирифтанд аз эшон шумор, кеҳу меҳ фузун омад аз 3000. Ҳама кохҳоро якандар дигар, бурид он ки буд шоҳро коргар. Зи пӯшиданиҳову аз хӯрданӣ, зи бахшиданӣ ҳам зи густурданӣ, ба айвонҳошон биёростанд, парастандаву бандагон хостанд. Ҳамон май фиристоду ромишгарон, ҳама кох динор буд бекарон. Ба ҳангомшон ромишу хвард буд, нигаҳбон бар эшон 40 мард буд. Достони сохтани Хусрав тоқи Висро. Кунун достонгӯй дар достон, аз он як дилу як забон ростон, зи тахте ки хони варо тоқи вис, ки бинҳод Парвиз бар Испарис, сари мояи он зи Заҳҳок буд, ки нопорсо буду нопок буд. Ва гоҳе ки рафт Офаридуни гурд, вазон тозиён номи мардӣ бибурд, яке мард буд дар Дамованд кӯҳ, ки шоҳаш ҷудо доштӣ аз гурӯҳ. Куҷо ҷаҳн барзин буди номи ӯ, расида ба ҳар кишваре коми ӯ. Яке номвар шоҳро тахт сохт, гуҳар гирд бар гирди ӯ барнишохт. Ки шоҳ Офаридун бадӯ шод шуд, чу он тахти пурмоя обод шуд, дирам дод мар ҷаҳнро 30,000, яке тоҷи заррину ду гӯшвор. Ҳама аҳди сориву омул набишт, ки буд марзи маншури ӯ чун биҳишт. Бадон гаҳ ки Эрон ба Эраҷ супурд, казон номдорон ӯ буд хурд. Ҷаҳондор шоҳ Офаридун се чиз бар он подшоҳӣ барафзуд низ. Яке тахту он гурзаи говсор, ки монд он сухан дар ҷаҳон ёдгор. Се дигар куҷо ҳафт чашма гуҳар, ҳаме хонди номи ӯ додгар. Чу Эраҷ бишуд зу бимонд он се чиз, ҳамон шод буд зон Манучеҳр низ. Ҳар он кас ки ӯ тоҷи шоҳӣ бисуд, бар он тахт чизе ҳаме барфузуд. Чу омад ба Кайхусрави некбахт, фаровон биафзуд болои тахт. Бар ин ҳамнишин то ба Луҳросп шуд, вазӯ ҳамчунон то ба Гуштосп шуд. Чу Гуштосп он тахтро дид, гуфт ки кори бузургон нашояд нуҳуфт. Ба Ҷомос гуфт он гаронмоя мард, фузунӣ чӣ дорӣ бадин кор кард? Якояк бубин то чӣ хоҳӣ фузуд, пас аз марг моро кӣ хоҳад сутуд? Чу Ҷомост он тахтро бингарид, бидид аз дари ганҷи дониш калид. Бар ӯ бар шумори сипеҳри баланд, ҳаме кард пайдо чиву чуну чанд. Зи кайвон ҳама нақшаҳо то ба моҳ, бадон тахт карду ба фармони шоҳ. Чунин то ба гоҳи Сикандар расид, зи шоҳон ҳар он кас ки он гоҳ дид, ҳаме барфузудӣ бар он чанд чиз, зи зарру зи симу зи оҷу зи шиз. Мар онро Сикандар ҳама пора кард, зи бедонишӣ кор якбора кард. Басе зон бузургон ниҳон доштанд, ҳаме даст бар даст бугзоштанд. Бадин гуна буд то сари Ардашер, куҷо гашта буд номи он тахти пир. Аз он тахт ҷое нишоне биёфт, бадон орзу сӯи дигар шитофт. Бикарду наёмад чунон чун сазид, вазӯ низ ӯ шодмонӣ надид. Бимурдуву он тахт аз ӯ боз монд, аз он пас ки номи бузургӣ биронд. Бадин гуна буд то ба Парвиз шоҳ, расид он гиромӣ сазовори гоҳ. Зи ҳар кишваре меҳтаронро бихонд, вазон тахт чанде суханҳо биронд. Аз эшон фаровон шикаста биёфт, ба шодӣ сӯи гирд кардан шитофт. Биёвард пас тахти шоҳ Ардашер, ваз Эрон ҳар он кас ки буд тезвир. Ба ҳам дар заданд он сазовор тахт, ба ҳангоми он шоҳи пирӯзбахт. Варо дургар омад зи Руму зи Чин, зи Мукрону Бағдоду Эронзамин. 1120 устод буд, ки кирдори ин тахташон ёд буд. Або ҳар яке мард шогирд 30, зи румиву бағдодиву порсӣ. Нафармуд то як замон дам заданд, ба 2 сол то кор барҳам заданд. Чу бар пой карданд тахти баланд, дурахшанда шуд рӯи бахти баланд. Бараш буд болош 100 шоҳраш, чу 70 раш барниҳӣ аз бараш. 120 раш боз паҳнош буд, ки паҳнош камтар зи болош буд. Ба 30 рӯз дар моҳ ҳар бомдод, яке фарш будӣ ба дигар ниҳод. Ба рӯяш зи заррин 140 000, зи пирӯза бар зар карда нигор. Ҳама нуқраи хом буд меху баш, яке зон ба мисқол буд 66. Чу андар барах хур ниҳодӣ чароғ, пасаш дашт будиву дар пеш боғ. Чу хуршед дар шер гаштӣ дурушт, мар он тахтро сӯи ӯ буд пушт. Чу ҳангомаи тирмоҳ омадӣ, гаҳи меваю ҷашнгоҳ омадӣ, сӯи меваю боғ будиш рӯй, бадон то биёбад зи ҳар мева бӯй. Зимистон ки будӣ гаҳи боду нам, бар он тахт бар кас набудӣ дижам. Ҳама тоқҳо буд баста узор, зи хаззу самур аз дари шаҳриёр. Ҳамон гӯи симину заррин 1000, бар оташ ҳаме тофти ҷомадор. Ба мисқол аз он ҳар яке 500, каз оташ шуди ранг ҳамчун бусад. Яке нима зӯ андар оташ будӣ, дигар пеши гурдони саркаш будӣ. Шумори ситора 10 2 7, ҳамон моҳи тобон зи бурҷе ки рафт, чӣ зӯ истода, чӣ монда ба пой, бидидӣ ба чашми сарахтаргирой. Зи шаб низ дидӣ ки чанде гузашт, сипеҳр аз бари хок бар чанд гашт. Аз он бурҷҳо чанд заррин будӣ, чӣ моя аз он гавҳарогин будӣ. Шумораш надонист кардан касе, агар чанд будиш дониш басе. Ҳар он гавҳаре каш баҳо хор буд, камобеш 70 динор буд. Басе низ бугзашт бар 700, ҳаме гир аз ин гуна аз неку бад. Басе сурх гавҳар будӣ кас баҳо, надонист каш монд бемунтаҳо. Ки равшан шудӣ зӯ шаби тирачеҳр, чу ноҳид рахшон будӣ бар сипеҳр. Се тахт аз бари тахт бар поя буд, зи гавҳар саропой пурмоя буд. Аз ин то бадон поя буди 4, ҳама поя заррину гавҳарнигор. Кеҳин тахтро ном буд мешсор, сари меш будӣ бар ӯ барнигор. Меҳин тахтро хонди ложвард, ки ҳаргиз набудӣ бар ӯ боду гард. Се дигар саросар зи пирӯза буд, бар ӯ ҳар ки дидиш дилсӯза буд. Ҳар он кас ки деҳқон буду зердаст, варо мешсар буд ҷои нишаст. Саворони бебок рӯзи набард, шудандӣ бар он гунбади ложвард. Ба пирӯза бар ҷои дастур буд, ки аз кадхудоиш ранҷур буд. Чу бар тахти пирӯза будӣ нишаст, хирадманд будӣ ву меҳтарпараст. Яке ҷома афканда буд зарбафт, бараш буд болош 57. Ба гавҳар ҳама решаҳо бофта, зибар шӯшаи зар бар ӯ тофта. Бар ӯ карда пайдо нишони сипеҳр, зи баҳрому кайвону ҳурмузду меҳр, зи ноҳиду тиру зи гарданда моҳ, падидор карда баду некшоҳ. Ҳам аз 7 кишвар бар ӯ бар нишон, зи деҳқону аз рум гарданкашон. Бар ӯ бар нишони 48 шоҳ, падидор карда сару тоҷу гоҳ. Ба зар бофта тоҷи шоҳаншаҳон, чунон ҷома ҳаргиз набуд дар ҷаҳон. Ба чин дар яке мард буд беҳамол, ҳаме бофт он ҷомаро 7 сол. Сари соли нав Ҳурмузи Фарвадин биомад бари шоҳи Эронзамин. Бибурдон каи фарш наздики шоҳ, гаронмоягон баркушоданд роҳ. Бигустурд рӯзи навон ҷомаро, зи шодӣ ҷудо кард худкомаро. Бар он ҷома бар маҷлис оростанд, навозандаи руду май хостанд. Ҳаме офарин хонд саркаш ба руд, шаҳаншоҳро дод чанде дуруд. Бузургонш гавҳар барафшонданд, ки фарри бузургиш ҳаме хонданд. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.